Намедонам. Рости гап намедонам барои чӣ, лекин пеш аз соли нав нархи телефонҳо арзон шид. Короче, эмоцияро шумо передача кардан натонистам, барои чӣ ки ҳар сол пеш аз соли нав телефонҳо қимат мешид. Рӯз ба рӯз қиматаш рафтан мегирифт. Барои ки ҳам стили махинаtsiya, ҳам телефон фурӯшо ёки ҳами бизнес буд короче. Лекин ин сол намедонам барои чӣ нархи телефонҳо 1000-2000 рубли арзон шидеста. Ҳамаи телефон, неважно вай Samsung, Redmi чизе боша, қариб ки ҳамаи телефонҳо. Ҳамин рӯз қариб ки бисёр телефонҳои Redmi дар магазини мо 1000 сум, 1500 сомонӣ арзон шид. Мисол касое ки Redmi 12 ра пеш аз магазини мо 13500, 14000 мегирифт, ҳозир 13000 шидагай. Телефоне ки Redmi Note 12, Redmi 12 256 16500 рубл буд, ҳозир нархаш 15000, 1500 рубл арзон шидагай бардори азиз. Ва телефони буҷетни ҳам мида мода ҳаста, ҳамин телефона ма 6500 фурӯхтагим ба ёдам аста, я ҳафта, 2 ҳафта пеш. Ҳозир бошад 5500 рубл. Адда плюс бошад 7000 рубл, 6990 рубл буд, ҳозир бошад 5990 рубл. Хоб бардори азиз, Samsung A14, 04, 24, 34, Redmi ҳастанд инҷада, Redmi Redmi 12 S сар кардаги то Redmi Note 12 Pro Plus 5G ра ҳамаи моделош ҳаст дар магазин уже наличида уже овардем, мондем барои шуморо. Ва инҷада бошад телефонҳои Tecno, Tecno Spark Go 2023 сар кардаги то Tecno Power Punch ки последний телефони игровой 190 ГГц экран дорад. Телефон экран Full HD филусай то последний модель дар магазин мо уже наличида ҳаст. Нарх навошам ҳамёнбоб ба нархи арзон. Нарх наво полни нарх наво дар Telegram канал мешава. Дар описание метавонед будроин тамошо кунед нарх наворо. Telegram канал дар описание ҳаст. Ва нархошон бошад дар магазин мо 5000 рубл сар мешава. Чиқадар гуфтам бисёр телефонҳо нархошон арзон шид. Лекин тавсия метавонам барои нафароне ки агар ки ҳозир харидорӣ кунанд пеш аз соли нав, ман фикр мекунам хубтару беҳтаре, барои ки мумкин ба соли нав бо нарх навои телефонҳо қиматтар шудашан мумкин аст. Так что нарх наво арзон аст, успеет ки биё харидорӣ ки чтобы ки нарх телефонҳо бо қимат нашава. Я ҳафта пас мебиёй мебинӣ ки нарх наво қимат шудагай, мегӯ ки бо ну хахтон фаҳмидед на чӣ гапай мақсад. Нарх наво ки қимат шид, маҷбур мешин ҳамун чиза хариданда. Ҳозир арзон аст, успеет ки биё харидорӣ ки адресои мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зеленый ай. Ва рақамон барои муроҷиат бошад 915 338 71 35. WhatsApp да муроҷиат ки ҳама вақт ответ метиҳад иншоалло операторо ва нарх наво бенояд арзон аст. Просто занг запърс нарх навои телефон мехостагита нав 1 сол гарантия дорад. ҳамаи телефоне ки ай магазини Realfon харидорӣ мекунед. Магазини Realfon да ҳамаи телефонҳо реалният ва 1 сол гарантия доранд. Конечно барои чӣ? Барои ки телефон нав запечатини ай. Так что берун аи дар магазин мо чихо, стекло, держатело, так инҷада любой намуд держател, powerbank, кабел, наушник, любой чи ҳаст. Так что метавонем биёем харидорӣ кунем. Тарафи касар ябо нишон мете. Инҷа нигоҳ кунед. Ай чихоли обложкатон сар кардаги то соатҳои дасти, наушникҳои беспроводной, майтафон, держател, инҷада мошинкаҳо бошад 3-4 намудаш хати ҳаст. Ҳама намудаш ҳаст дар инҷа. Так что метавонем ки биёем инҷа харидорӣ кунед. Ишо авиакасса ҳаст. Ин инҷа авиакасса ин бардорам билет харидеста. Ассалому алайкум брат. Узбек тоҷик? Узбек. Qayerga bilet olyapsiz aka? Toshkent. Toshkentskiy. Короче, ketotdi, kelotdi, shunaqamidi? Kelotdi, bo'votdi. Hammasi zo'r bo'votdi. Bilet olyapti. Ina vizitka. Bardor kasanki vizitka magazin bor nadonid, vizitka biratanay. Ин номерои телефон барои авиакасса. Ина номерои телефон авиакасса 925 371 03 88. Vizitkашага абрада метем. Буни дӯстаringizga berib qo'yasiz aka. Mana buni esa yaqin do'stingizga berasiz. Eng yaqin do'stingizga. Xo'p. Так что бачо муроҷиат карда мегин авиакасси хишам ҷай. Ҳамин чи қад шадиди? Мен баробари қади хидр ҷалқо чи айва зиёд ҷавоб мета. Ин ҳозир билетор амал ҳисоб-китоб кеста. Билето нарх наво қимат шудеса, арзон шудеса, нарх наво ҳар хела иваз шуде, тез иваз мешава. Муроҷиат кунед. Рақамо барои чист? Толка авиакасса 925 371 03 88. муроҷиат кунед, нарх навои билетора точно фаҳмед. Ҳамин гуфта ки брат нарх наво ҳозир ҳамин хела нархш маъқул чи нигоҳ карда набе. Билет қиматаи арзон так просто биги. Барои ки пеш аз соли бу билет қимат мешава. Дина 28000 буд, ирӯз 32000 рубл шудагай билет ба Душанбера. Намедонам барои чи. И бо мардум харидесам. Барои ки нарх рӯз ба рӯз мехеза. Билета барата харидорӣ кӯ. Ва канали Умедҷон технология точно обуна шудаги набоши, агар обуна шав. Агар ки обуна нашуда боши,
по-любому видео тамошо кардеси охи видеои дигари ман мебурам худо хоҳад тамошош мекунӣ будро як явра обуна ша ай ҳама якум ҷуда тамошо ки видеои умедҷон техноблока сато зур ништак неста хач хелай ба бача чутка ва фақат биханда она шавара чо мекунӣ дай ҳаёт зихира я оператор хандаш гирифта авиакачира хандаш гирифта ма ҳаракат мекунем ки настроение шуморо бардорам ва видеоам ки видеои интереси мешавад чотка бад мешавад так что видеоро касое ки уҷо алка тонҷар тамошо кардаян ҳама одамода толка ҳама одамода ина телефон тамаиси хуб агар ки ҳами одамое ки видеоро тонҷар тамошо мекунанд ва мебиёнанд магазин мо телефон харидорӣ мекунанд ана ҳами телефонаи дастем бардори азиз Tecno Spark 10 Pro ра агар касе ҳамин телефонро харидорӣ мекунад ҳамин 10 Pro Tecno Spark 10 Pro любой туш 500 рубл арзон нархи 13500 рубл 14000 биё 13500 да бигиша 15000 рубл биё 15000 да бигиша 13000 рубл биё 12000 рубл да биги ҳамин телефонро 500 рубли хида скидка раҳмат ки видеоро то ҳаминҷаша тамошо кардӣ 5 минут гап задам бесаброна то охириша тамошо кардӣ ҳазор раҳмати худо так шумо метавонед биёед телефонро харидорӣ кунӣ ва нарх навои телефонҳо бошанд дар телеграм канал мешаванд телеграм канална иваз ки нархошае бача оператор нархҳои телеграм иваз ки так что инҷа бачаҳо дар хизмати шумо аз соати 10 сар то соати 10 бегара ва адресҳои магазини мо бошад дар шаҳри Москва метро Бутурская торговый центр Зеленый чиқаре ки мебинед магазин омада инҷа магазин Realphone мебиёед магазин просто инҷа главный выход хати медроен главный выходи торговый центр Зеленый омади просто дар ин магазин даромади магазин Realphone ва тап даромади инҷа ҳама магазин атмосфера хитажда дора и диван барои шиштани шумо так что инҷа бошад номерои авиакасир ин авиакаса номерош ҳаст муроҷиат кунед авиакасир бошад ҳисоб китоб дора вақти пулспория чи так что ин хеле гапчап хитона эҳтиёт кунед саломат бошед то видеои дигар хитона эҳтиёт кунед то охирӣ